баҷуз аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар дигар манотиқи ҷумҳурӣ афзоиши марги кӯдакони навзод бештар мушоҳида мешавад. дар нимаи аввали соли ҷорӣ дар тоҷикистон беш аз 16 000 кӯдак фавтидааст. бино ба гузориши оҷонси омори тоҷикистон, тавлиди кӯдакон дар 7 моҳи ахири соли равон дар вилояти хатлон 5.1%, дар шаҳри душанбе 8.3%, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 6.4%, вилояти суғд 0.5% ва дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон 6.2% сурат гирифтааст. ҳамзамон манбаъ таъкид мекунад, ки марги навзодон дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 6.3% бештар ба қайд гирифта шудааст. бар асоси гузоришҳои ахири оморӣ, шумораи аҳолии кишвар дар оғози моҳи июли соли ҷорӣ ба 9,212,000 нафар расидааст. мутахассисони соҳаи тиб фавти бармаҳали кӯдаконро ба норасоии ғизо, паст шудани иммунитет ва адами барномаи махсуси ғамхории давлатӣ ба модарони ҳомила ва кӯдакдор рабт медиҳанд.